салому алайкум, бародарони азиз. ҳамаи шуморо дар ин рӯзҳо یه وقت تیرماه خزانریزی هم اومد. تیرماه هست، کم کم هوا خنک سالقین شد. دوم نامردار میلاد، نامردار وطن باشه. دوستان بهترین ایمان подписчикои ман ака бигем ютубам як телевизион аст. албатта ҳаводорои ханда, ҳаводорои суханҳои намакин, суханҳои ширин. айни ҳол хаймона дар душанбе қарор дорем. душанбеҷон момина ҳамаи шуморо як бор дига душанбе ай дили тоҷикистон салом мегӯм. бародароне ки берун ай ватан ҳастем, ҳаматон ин салом рӯи ки ҳастем. саломи ман ба шумо сарбаланд бошед. ҳаматонро гуфтан омад дар инҷа бисёр хоҳиш карданд ки қисми сеаш кай мебирояд, қисми сеаш кай мебирояд. албатта қисми се тайёр ай. қисми сеаш ҳамин хеле ки ғариб набудум, ғарибум кардӣ, дар мулки бегона марди корум кардӣ. албатта барои шумо омода аст. сарбаланд бошед. насиб набошад дар инҷа бародаро бисёр хоҳиш карданд ки биёд дар давлати урус дар Москва ҳастанд бародарое ки гуфтанд биё мо назгирид мекунем, пули билет туда обратно мегирем, биё дар Москва клип кун. ростига биҷа кори давлат, кору боро бисёр. хай худо агар розӣ боша иншоалло ки мерем, агар дар рӯза ду рӯза вақт меёбем мерем Москва да мекунем. ҳеҷ гап надорам. бояд бародари дигар нависанд ки шери эрониро шумо дуздида. бародар шери эронӣ нести, ин чиста тоҷикӣ. устод Далер Назаров ира меҳнат карда ҳамун соло. легендаи тоҷикистон Далер Назаров буд, ҳаст, мемона. ӯ легендаи ӯ мардак. маҷнун набудум, маҷнунум кардӣ. ин шеъра устод Далер Назаров мехонад. ӯ эрониҳо аймо дуздидаган, мо айво надуздидаем. хай ака боз яхе кӯдако майдан намедонанд ин шеъра ки хондаган. шеъри устод Далер Назаров аст. албатта бозам ба ҳар яки шумо барори кор мехоҳам сарбаланд бошед. бародаре ки дар инҷа салому дуруду навистестиянд, ҳамата салом бародарои азиз. интизор бошед. чиста барои шумо омода шуда истодааст. ғариб набудум, ғарибум кардӣ, дар мулки бегона марди корум кардӣ. барои шумо чиста сарбаланд бошед. ана такрор ба такрор дуо мекунем ки миллати тоҷик сарбаланд бошад. ҷавоное ки ина мисли муин ғафурову дигар бародаро ки парчамбардори миллат ҳастанд, ҳама вақт бошанд ана ки парчами миллата, номи миллата дар тамоми дунё бардоред. бародарои азиз, ҳамин як одамоешед ки намунаи миллату халқи мо бошед. сарбаланд бошед. дӯстони беҳтар аз ҷони ман ҳамата дӯст медорам. подписчикои азиз, сарбаланд бошед. ҳама вақт бо мо бошед. мо бо шумоем. канали Дӯстмурод Шарипов албатта ҳама вақт барои шумо ҳар бегаҳ латифаҳои намакину ҳаҷвҳову клипҳои ширину намакин баҳри шумо пешкаш мекунем. сарбаланд бошед. боқӣ паноҳи худо. қати кадомет ки гап зада натонистем дар инҷа навистестем нарӯсига бака узри зиёда мепурсам аз шумо. ҳамата дӯст медорам. ҳамата салом. сарбаланд бошед бародари азиз. дар куҷое бошед набошед, бо ёди ватан, бо ёди падару модар бошед. сарбаланд бошед. Let's go. айноми Дӯстмурод Шарипов, Дон Жуан.